Саломатӣ озираш ба хай нормально уже улучшение ҳаст. Гипс мипсора снимат кунем, дӯст шумо муайя мешавад. роҳ гаштан мешавад ё ин ки озираш ба хати хеле тӯёқ роҳ гарда мешаваду дастам шад мекунад. ҳамун вақти садама шуданда бештар яъне ки куҷо осеб дидагӣ буд? Дасту поча боз кадом узв масалан? Даст поча буд, узви дарун. чанд бор ҷарроҳӣ шуден? 3 бор. 3 бор ҷарроҳӣ шуден. Даст поча шикам. аз хонаводаи Ҳукумов ягон нафар худаш омаданд, масалан писараш ё худи Ҳукумов омад ягон бор хабар дида? Худашон наомадану хай муовинашонами киваё хайрҳоӣ кардам. масалан ҳамун 3 маротиба ки ҷарроҳӣ шуден, ягон маротиба масалан маблағаш аз ҳисоби Ҳукумов пардохт шуд ё ки дуташа ҳамун ҳисоби Ҳукумов буд. охирон бор почая кардам, наомадам, телефонҳоро ҷавоб надода буданд, ки баъд инҷа хона ки омадам, баъд омада чанд қайки расход кардагӣ додам. охирон поча ба $700 дода будам. ки баъд инҷа хона омадаем оварда додам. ки ҳамун маблаға пурра пардохт кардам. як бор дига вазбин шуда будем, телефон кардем, скорер бор кардам, омадам инҷа нигоҳ бин кардам. чизе шуд нашуд бо телефон кунем гуфтагӣ. хуб ба ҳар ҳол шумо чӣ тасмим доред, яъне ки дар масъала агар фарз кардем суд шавад, мисол протсесси судӣ оғоз ёбад, шумо хуб даъво доред надоред? акун як тараф гиред уже чӣ даъво карда мешавад? даъвоям карда намешавад. акун дига уже ай насиб тақдир мебинем. хуб шумо аз ҳамон шаб чӣ дар хотир доред, яъне ки ҳамин шаб ҳамин мошин ва шистагию ҳамин раҳ ба рафтагӣ уже дига нашд хотир ба больница уже бардосташтиян, уже дасту поча дард дорад, тамом. ва дига бо беҳош шудам, дига мехезам уже палата реаниматсия.